پیشرفت و ترقیات و فتح و نصرت و ملت اینا. تاجیک ملت فرهنگی و حمایه مردم و ثبات مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و اقتصادی، سیاحت، صنعتی و کشاورزی و آزمون‌های اجتماعی و جمهوریوی، جمعیت. راهنمای جامعه آینده خانه باد امید وطن تاجیکان محبوب دنیا. ما تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи ахборро бо муҳимтарин мавзӯъҳо манзури шумо мегардонем. Дар студия бо хабарҳо Фахриддини Муҳаммад Юсуф. имрӯз бо иштироки сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шӯрои нозирони ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгои барқи оби Роғун Қоҳир Расулзода маҷлиси солонаи саҳмдорони ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгои барқи оби Роғун баргузор шуд. таваҷҷӯҳ намоед. 11 июн таҳти раёсати сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шӯрои нозирони ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи барқии оби Роғун Қоҳир Расулзода маҷлиси умумии солонаи саҳмдорони ин иншооти бузурги аср баргузор гардид. дар он аъзои шӯрои нозирон ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба сохтмон ва ба истифода супурдани иқтидорҳои нерӯгоҳ, котиботи шӯрои нозирон, саҳмдорон ва роҳбарияти вазорату идораҳо иштирок намуданд. дар рӯи рӯзнома 9 масъала, аз ҷумла ҳисоботи директори генералии ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи барқии оби Роғун вобаста ба фаъолияти ҷамъият дар соли 2025, масъалаи зиёд намудани сармояи оиномавӣ, ҳисоботи комиссияи тафтишотӣ, хулосаи аудитор барои соли 2025, интихоби аъзои шӯрои нозирон ва аъзои комиссияҳои тафтишотӣ ва ба ҳисобгирии ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи барқии оби Роғун баррасӣ гардиданд. сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода иброз намуданд, ки саҳми пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар эҳё ва сохтмони нерӯгоҳи барқии оби Роғун таърихӣ буда, маҳз бо талошҳои шабонарӯзии роҳбарияти олии кишвар, нерӯгоҳи барқии оби Роғун ба кохи нури миллат ва рамзи истиқлолияти энергетикии Тоҷикистон табдил ёфт. бо назардошти баланд гардидани сатҳи оби обанбори нерӯгоҳ, соли 2025 истеҳсоли қувваи барқ низ нисбат ба солҳои қаблӣ зиёд гардида, барои расидан ба яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати мамлакат, таъмини истиқлолияти комили энергетикӣ қадами муҳим гузошта шуд. иттилоъ доданд, ки истеҳсоли қувваи барқ дар нерӯгоҳ соли 2025 зиёда аз 1,6 миллиард киловатт-соатро ташкил дод, ки нисбат ба соли 2024 400 миллион киловатт-соат зиёд аст. таъкид гардид, ки ҳукумати кишвар ҳамасола аз ҳисоби буҷети давлатӣ барои сохтмони нерӯгоҳи барқии оби Роғун маблағҳои заруриро пешбинӣ менамоянд. танҳо соли 2025 барои идомаи корҳои сохтмонӣ аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳо зиёда аз 8,2 миллиард сомонӣ равона гардидааст. дар идома аъзои шӯрои нозирони ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи барқии оби Роғун дар ҳайати 13 нафар ва комиссияи тафтишотии ҷамъият иборат аз 5 нафар тасдиқ гардиданд. ҳамчунин вобаста ба масъалаҳои баррасӣ гардида қарорҳои дахлдор қабул карда шуданд. дар шаҳри Душанбе ҷаласаи 53-юми шӯрои вазирони созмони ҳамкории роҳҳои оҳан баргузор гардид, ки дар кори он сарвазири кишвар Қоҳир Расулзода ва намояндагони воломақоми кишварҳои аъзои созмон иштирок намуданд. тафсилоти бештар дар гузориши навбатӣ. дар шаҳри Душанбе ҷаласаи 53-юми шӯрои вазирони созмони ҳамкории роҳҳои оҳан баргузор гардид, ки дар кори он сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода, роҳбарони мақомоти нақлиёти кишварҳои аъзои созмон, намояндагони маъмуриятҳои роҳи оҳан, созмонҳои байналмилалӣ ва доираҳои коршиносон иштирок намуданд. ҳамоиши мазкур ба 70-солагии таъсисёбии созмони ҳамкории роҳҳои оҳан бахшида шуда, ҳамчун майдони муҳими баррасии масъалаҳои рушди ҳамкориҳои байналмилалӣ дар соҳаи нақлиёти роҳи оҳан арзёбӣ гардид.
هدف از برگزاری چنین جلسه‌ها یعنی اشتراک راهبران راههای آهنی این سازمان بهتر و خوبتر نمودن فعالیت انتقال بار و مسافر و با نقشه‌گیری دورنمای رشد این سازمان میباشد. توسط نقلیات راههای آهن 70% بارهای وارداتی و صادراتی به جمهوری تاجیکستان عملی کرده میشود. ضمن جلسه تاکید گردید که سازمان همکاری راههای آهن در طول 7-10 ساله برای تحکیم رابطه‌های اقتصادی و تجارتی دولت‌های اروپا و آسیا، رشد حمل و نقل بین‌المللی، تکمیل زمینه‌های حقوقی و گسترش دالان‌های نقلیاتی سهمی ارزشمند گذاشته است. اشتراکچیان نتیجه های فعالیت سازمان را در سال 2025 جنببست نموده مسئله های مربوط به سیاست نقلیاتی، رشد انفراستراکچور راه آهن، تکمیل سندهای معیاری و حقوقی و تطبیق لایحه‌های مشترک را مورد بررسی قرار دادند. در دایره جلسه همچنین مسئله های بلند برداشتن سطح آماده‌سازی کادرهای ساحوی، جاری نمودن تکنولوژی‌های معاصر، رقمی کنونی روندهای خدمت‌رسانی و رشد همکاری‌های بسیارجانبه در سمت حمل و نقل بین‌المللی توسط نقلیات راه آهن محاکمه گردیدند. Мы сегодня рассмотрели развитие трансевразийских коридоров, подчеркнули о том, что необходимость правовой закрепленности как грузовых перевозок, так и пассажирских перевозок, нашли общее, подчеркиваю, общее решение только для развития наших экономик. تاکید شد که جمهوری تاجیکستان تحت سیاست سازنده رهبریت عالی مملکت بر رشد انفراستراکچور نقلیاتی و تقویت رابطه‌های ترانزیتی منطقوی و بین‌المللی اهمیت مخصوص داده. برای تطبیق تشبس‌های با همگیری نقلیاتی نگرانیده شده پیوسته تدبیرهای مؤثر می‌اندیشد. Она, так как господин премьер-министр сказал, будет развивать свои перевозки в трансконтинентальном направлении. Он сказал тоже о коридоре Китай, Таджикистан, Узбекистан, Туркменистан, и Иран, и Турция, Западную Европу. Но намерения, связанные с новыми современными технологиями или цифровизация перевозок или внедрение электронной накладной СМГС, не только ЦИМ СМГС, о которой говорил господин генеральный секретарь Транссека, это самое главное. Мы там участвуем и думаем, что Средняя Азия, которой частью является Таджикистан, это самая крупная часть для нашей организации. انتظار می‌رود که نتیجه‌های جلسه 53 شورای وزیران سازمان همکاری راههای آهن با تحکیم همکاری‌های بین‌المللی، رشد دالان‌های نقلیاتی اوراسیا، بلند برداشتن رقابت‌پذیری ساحه نقلیات و تامین رشد استوار حمل و نقل راههای آهن مساعدت نماید. امروز معاون سروزیر کشور سلیمان زیزاده از رفت فعالیت خواجگی و کشاورزی، روند کارهای صحرایی و حالت نشونمای زراعت‌ها در ناحیه‌های رشت و نورآباد بازدید نمودند. گزارش در این خصوص. соҳаи кишоварзӣ яке аз бахшҳои асосии иқтисодиёти ноҳияҳои минтақаи рашт ба шумор рафта. дар партави кӯмаку ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон масоҳати кишту истеҳсоли маҳсулоти хушсифат аз ҷумла нони дуюм марҳила ба марҳила афзуда истодааст. ин аст ки хоҷагиҳои картошкакори ноҳияҳои кӯҳистон бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда баҳри он кӯшиш доранд то дар рӯзҳои наздик дурнамои кишти картошкаро барзиёд иҷро намоянд. дар ҷараёни боздид муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон сулаймон зиёзода дар мавзеъҳои баландкӯҳи ҷамоати деҳоти ҳиҷборак ва аскалон бо рафти кишту кори кишоварзон шинос шуда суҳбату мулоқот карданд. дар ин деҳоти дурдаст маъракаи киш дертар фаро мерасад, зеро заминҳо аз сатҳи баҳр дар баландии қариб 1600 метр ҷойгир мебошад. ба гуфти деҳқонони соҳибтаҷриба, ҳар як хоҷагӣ аз 2 то 3 гектари картошка кишт мекунанд, зеро ин соҳаи сердаромад асоси пешрафти зиндагӣ ва рӯзгори онҳо мебошад. ما نمک پاشیده سازیم برای حاصل خوب شدنش در جای کلی ما نمک می‌چوشیم برای که زمین‌های ما حساب همین صدر زمین که هستن کلی کمتر حاضر بعد نمک می‌چوشیم. همین زمین ما 400 کیلو نمک می‌چوشیم با درجه عالی حاصل خوب می‌گیریم. дар ҷараёни сафари корӣ муовини сарвазир аз боғи интенсивӣ дидан карданд. рушди соҳаи боғдорӣ, парвариши навъҳои нави ниҳолони соявкан мевадиҳанда ва афзоиши истеҳсоли меваҳои содиротӣ мазмуну муҳтавои мулоқотро дар бар мегирифт.
дар ноҳияи нуробод соли равон дар раванди корҳои созандагӣ дар мавзеи сариқош фурудгоҳ ва тегирмӣ баъди бунёди ду пойгоҳи обкашӣ ва канали хуҷҷорӣ ҳолати обёрӣ беҳтар гардида заминҳои аз гардиши кишоварзӣ берун монда ба кишт фаро гирифта шуд ки ин омил ба афзоиши майдони кишту истеҳсоли маҳсулот ва ҷойҳои навикорӣ мусоидат хоҳад кард. мавзее ки ҳозир мо ҳоло қарор дорем бори аввал аст ки бо дастуру супоришҳои ҳукумати мамлакат ба гардиши кишоварзӣ ворид карда шуданд ки дар ин заминҳо зиёда аз 27 гектар замин кишти картошка гузаронида шудааст ки ин бори аввал аст ва солҳои пешин заминҳо истифода бурда намешуданд. Имсол мо дар ҳамин заминҳо кишти картошка, сабзавот, полезиҳо ҳатто гузаронидаем ва солҳои пешин норасоии оби полезӣ ба чашм мерасид. Имсол бо дастгирии ҳукумати мамлакат, агентии беҳдошти замин ва обёрӣ дар масофаи зиёда аз 1 километр бо дар лулаҳои қутраш 250 об оварда шуд ки ҳоло ҳамин заминҳо обёрӣ карда шудааст. Дар айни ҳол дар ҳамин мавзеъ намои картошка хеле хуб аст. ғизодиҳӣ аллакай рафта истодааст. обмониро оғоз кардем. боварӣ ҳаст ки ҳосили хуб ба даст меорем. муовини сарвазири мамлакат аз қитъаҳои кишти картошказор, пойгоҳҳои обкашӣ ва ҳолати нашъунамои зироатҳо дар як қатор деҳо дидан карда ба мутахассисони кишоварзони ноҳияи нуробод дастур маслиҳатҳо доданд то нақшаҳои пешбинишуда саривақт иҷро шавад, зеро барои амалӣ шудани онҳо ҳамаи захираву имкониятҳо муҳайё мебошад. уфуқҳои нави ҳамкорӣ дар шароити ҷаҳони муосир ба яке аз самтҳои муҳими густариши робитаҳои байналмилалӣ табдил ёфтааст. ин имконият кишварҳо ва ҳизбҳои сиёсиро дар фазои муколамаи созанда ба ҳам оварда то таҷриба ва ташаббусҳои худро мубодила намоянд. дар ҳамин ҳошия дар шаҳри душанбе форуми байналмилалии ҳизбҳои сиёсӣ ва уфуқҳои нави ҳамкорӣ баргузор гардид. гузориш дар таҳияи Дилҷаҳонӣ мирасанд. дар фазои бошукӯҳи пойтахти тоҷикистон шаҳри душанбе намояндагони ҳизбҳои сиёсӣ давлатҳои дӯсту ҳамкор ки барои иштирок дар форуми байналмилалии ҳизбҳои сиёсӣ ва уфуқҳои нави ҳамкорӣ ба кишвар ташриф оварданд нахуст ҷиҳати қадршиносӣ ба таърих ва арзишҳои давлатдории тоҷикон назди муҷассамаи Исмоили Сомунӣ гулчанбар гузоштанд. маросими гулчанбаргузорӣ бо иштироки ҳайатҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи Русия, Ҷумҳурии Мардумии Чин, Ҷумҳурии Беларус, Ҷумҳурии Озарбойҷон ва Ҷумҳурии Узбекистон баргузор гардида рамзи арҷгузорӣ ба мероси таърихӣ, эҳтиром ба давлатдории миллӣ ва оғози ҳамкориҳои нав дар рӯҳияи дӯстӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ арзёбӣ шуд. дар фазои эҳтиром ва ҳамдилӣ меҳмонон бо гузоштани гулчанбар хотираи абадии асосгузори давлати тоҷиконро гиромӣ дошта аксбардории дастаҷамъона анҷом доданд. шаҳри душанбе имрӯз мизбони форуми байналмилалии ҳизбҳои сиёсӣ ва уфуқҳои нави ҳамкорӣ мебошад. ин чорабинӣ бо нуфуз намояндагони 6 давлати ҷаҳонро гирди ҳам овардааст то дар фазои муколама масъалаҳои марбут ба ҳамкориҳои байналмилалӣ ва нақши ҳизби сиёсиро дар таҳкими сулҳу собот ва рушди ҷомеа баррасӣ намоянд. уфуқҳои нави ҳамкорӣ чун василаи муҳим дар иртибототи мутақобилаи кишварҳо хоса таҳкими равобит майдони фарохро муҳайё кард. ин аст ки аснои форум таҳкими муносибатҳои дӯстона миёни кишварҳо, густариши муколама, табодули таҷриба ва ҳамоҳангсозии ташаббусҳои ҳизбҳои сиёсӣ ҷиҳати таҳкими сулҳу собот ва муқовимат бо таҳдидҳои муосир зарур арзёбӣ гардид. иштирокчиён дар бораи ҳамкориҳои байналмилалӣ ва нақши ҳамкориҳои сиёсӣ дар таҳкими дӯстии байни давлатҳо ибрози назар намуда дар шароити ҷаҳони муосир ки бо тағйироти босурати сиёсӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоӣ ҷараён дорад, ҳамкории мутақобилан судманд миёни ҳизбҳои сиёсӣ бо аҳамияти хос баҳогузорӣ карда шуд. чунин ҳамкорӣ имконият медиҳад ки аз рӯи таҷрибаи пешқадам роҳҳои нави ҳалли масъалаҳои мубрам дар сатҳи миллӣ ва байналмилалӣ муайян гардад. ҳар як баромадкунанда дар баромади худ пеш аз ҳама ба сарвари кишвар, президенти мамлакат, пешвои миллат ва ҳамзамон ба роҳбарияти ҳизби халқи демократии Тоҷикистон ва дар умум ба халқи Тоҷикистон изҳори миннатдорӣ аз пешвози самимона, изҳори миннатдорӣ аз рӯнамоии фаъолияти ҳизбҳои сиёсӣ, изҳори миннатдорӣ аз он намуданд ки имрӯз дар як толор тамоми ҳизбҳои сиёсии кишвар аз ҳисоби сарварони ҳизбҳо,
кормандони онҳо ҷамъ шуданд ва онҳо имрӯз дар як муколамаи сиёсии сатҳи баланд даста ҷамъона ҷамъ шуданд ва онҳо рӯнамоя ҳам гаштанд. яъне ки табодули андеша низ дар ин ҷо ҷой дорад ва минбаъд ҳамин табодули андеша дар ҳамин сатҳ хеле сатҳи баланд нигоҳ дошта мешавад ва давом дода мешавад. иброз гардид ки муколамаи созанда ва эҳтироми арзишҳои якдигарӣ заминаи муҳим барои таҳкими эътимод миёни кишварҳо ба ҳисоб меравад. дар ин замина форум ҳамчун платформаи муассир барои густариши робитаҳо ва тавсеяи ҳамкориҳои бисёрсамтӣ арзёбӣ шуд. пас аз баррасии масъалаҳои рӯзнома ва пешниҳодҳои иштирокчиён, муроҷиатномаи иштирокчиёни форуми байналмилалии ҳизбҳои сиёсӣ ва уфуқҳои нави ҳамкорӣ ба нерӯи пешқадами сиёсии давлатҳо бо якдилӣ қабул гардид. дар рӯзи дуюми ҳамоиши байналмилалии илми назариявӣ оид ба метрология таваҷҷӯҳи асосӣ ба масъалаҳои рушди метрология дар ҷумҳурии Тоҷикистон равона гардид. мутахассисон ва коршиносони соҳа вазъикунунӣ, дастовардҳо ва дурнамои ин самти муҳимро мавриди баррасӣ қарор дода, аҳамияти метрологияро дар пешрафти иқтисод, саноат ва таъмини сифати маҳсулоту хизматрасониҳо таъкид карданд. таваҷҷӯҳ намоед. имрӯз агентии тоҷик стандарт дар бозори дохиливу хориҷӣ на танҳо назоратчии сифат, балки кафили амнияти иқтисодӣ ва ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон мебошад. шурӯъ аз сифати маҳсулоти хӯрокворӣ ва бехатарии доруворӣ то технологияҳо ва иқтисоди рақамӣ ҳама ба илмҳои метрологӣ такя мекунанд. метрология чун яке аз сутунҳои асосии иқтисодиёти миллӣ барои рушди босубот майдони фарохро муҳайё месозад, зеро бе мавҷудияти низоми ягонаи андозагирӣ на рушди саноат имконпазир аст, на тиҷорати одилона, на ҳифзи саломатии ҷомеа. таъмини ягонагии ченак дар сатҳи имрӯзаи ҷаҳонӣ омили рушди тиҷоратию иқтисодӣ ва равобити илмию техникии байни давлатҳо ба ҳисоб меравад. ҷаласаҳои ҳамкории авроосиёи муассисаи милли метрологии комет майдони муҳим муҳокима ва қабули қарорҳои стратегӣ мебошад. ҷаласаи 38-уми комет низ аҳамияти махсус дорад, зеро он дар соли 35-солагии ташкилот баргузор мегардад. ҷаласа инчунин имконият фароҳам меорад, ки таҷрибаи пешқадами кишварҳои аъзо мубодила гардида, самтҳои нави ҳамкорӣ муайян карда шавад. ҳамкориҳои хадамоти метрологии агентии тоҷик стандарт бо дигар институтҳои метрологии хориҷи кишвар аз ҷумла институти физики техникии олмон, институтҳои миллии метрологии ҷумҳурии мардумии чин, федератсияи Русия, Беларус, Қазоқистон ва Узбекистону Қирғизистон сол аз сол рушд меёбад. аз ҷумла дар асоси созишномаи ҳамкориҳои метрологӣ бо Институти физикии техникии Олмон аз навсозии озмоишгоҳҳои эталонҳои вазн бароҳ монда шуда ва хадамоти метрологии агентӣ барои дар муқоисаҳои байни лаборатории байналмилалӣ ҷумҳурии Тоҷикистонро муаррифӣ намудан имконият пайдо мекунад. ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз иштирокчиёни фаъоли фаъолияти комет мебошад. тавассути агентии стандартизация, метрология, сертификатсия ва нозироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Тоҷикстандарт кишвар дар татбиқи барномаҳо ва лоиҳаҳои муштарак ки ташкилот саҳм мегузорад. иштирок дар фаъолияти комет барои Тоҷикистон имконият медиҳад, ки сатҳи рушди метрологияи миллӣ баланд бардошта шавад. дар шароити рушди иқтисоди миллӣ ва саноаткунонӣ босуръат чунин ҳамкорӣ аҳамияти стратегӣ дорад. дар ин робита мутахассисони масъул дар пажӯҳишгоҳҳои метрологии давлатҳои Қазоқистон, Узбекистон, Молдова, Олмон ва Словения барои бозомӯзӣ сафарбар гардида, дар ин раванд маҳак ё худ эталонҳои озмоишгоҳҳои андозагирии воситаҳои ченкунӣ дар пажӯҳишгоҳҳои давлатҳои болозикр ба пайвастшавии метрологӣ фаро гирифта шудаанд. шарҳи мавзӯи дигар вобаста ба натиҷаҳои даъвати баҳории шаҳрвандон ба сафи артиши миллӣ дар вазорати мудофиаи кишвар ҷаласа баргузор гардид. зимни он раванди иҷрои нақшаи даъват, дастовардҳо ва масъалаҳои мавҷудаи ин маърака муҳокима шуд. гузорин дар ин хусус. рӯзи 11 июн таҳти роҳбарии вазири мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон маҷлиси мушовараи вазорати мудофиа баргузор шуд. дар ин ҷаласа муовинони вазир, фармондеҳони навъҳои қушун, комиссарони ҳарбии вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо, сардорони раёсатҳо ва дигар кормандони масъули ин сохтори қудратӣ иштирок намуданд.
ضمن جلسه 4 مسئله مهم مورد تحلیل و بررسی همه‌جانبه قرار گرفت. نخست سردار ستاد گنرالی قوه‌های مسلح کشور وابسته به سمت با صفت اجرا گردیدن دعوت شهروندان به صف ارتش ملی، رعایت حتمی طلبات‌های قانون جمهوری تاجیکستان درباره عهدهداری حربی و خدمت حربی، اصلاح کمبودی‌های جای داشته در این سمت، پیشگیری حالت‌های سرکشی از خدمت حتمی حربی، فعالیت کمیسران حربی، جلب جوانان سالم به خدمت وطن مادر و دیگر مسائل‌های وابسته به سمت مذکور تاکید نمود. ذکر گردید که از 28 فوریه سال 2026 فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان درباره به احتیاط رخصت دادن خدمتچیان حربی که مهلت مقرر گردیده خدمت حربی را ادا نمودند و دعوت نوبتی شهروندان سالهای تولد 1999 2008 جمهوری تاجیکستان به خدمت حربی به تصویب رسیده بود. در نتیجه همکاری‌های زیچی وزارت مدافعه با اهالی، فعالیت با ثمر کمیسریات‌های حربی شهر و ناحیه‌ها، سری وقت دسترس نمودن دعوتنامه‌ها، برگزاری صحبت و واخوری‌های پیوسته و سهم مقامات دخلدار، نقشه دعوت بهاری شهروندان به صف ارتش ملی به سنه 23 می سال جاری پیش از مهلت به پورگی اجرا گردید و همین طور فرمان مذکور پورا تطبیق کرده شد. در ادامه وابسته به سمت‌های دیگر از جمله آمادگی به سفربری و سفربری، ادامه کارهای آموزشی در سمت مذکور، سنجش حالت تکنیک‌های خواجگی خلق، برگزاری مشغولیت‌های عملی تیرپرانی، پورگردانی جزء تام‌های قوه‌های مسلح کشور، دایر نمودن مشق‌های مشترک با ساختارهای قدرتی مملکت، باز هم بلند برداشتن سطح معرفتناکی ذخیره‌های سفربری، رعایت طلبات‌های پوشیدن سر و لباس نظامی، وضع قانونیت، ترتیبات حقوقی و انتظام حربی توجه مخصوص روانه کرده شد. جلب جوانان به مؤسسه‌های عالی حربی داخل و خارج کشور از جمله دانشکده حربی و لیسه حربی وزارت مدافعه مهم ارزیابی گردید. تاکید رفت که تحصیل در این دو مؤسسه تعلیمات حربی رایگان به راه مانده شده، سال تا سال با نظرداشت زیاد گردیدن شماره خواهشمندان اختصاص‌های نو نیز تأسیس داده شدند و این اقدام با مرام ادامه دارد. با نظرداشت دستور هدایت‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و فراهم بودن شرایط ارزنده کار و خدمت در صف‌های ارتش ملی، وزارت مدافعه به سمت‌های آماده نمودن کادرهای بلند اختصاص، زباندان با مهارت و پرتجربه، جلب شهروندان سالم به خدمت حتمی حربی، خدمت در نمود ذخیره‌های سفربری، سنجش وضع سلامتی آنها در سطح بلند برای ماندن کارهای تبلیغاتی و تشویقاتی، بیشتر دایر نمودن صحبت و واخوری‌های سودمند با اهالی، به شهروندان فهماندن ماهیت خدمت حربی، حفظ صلح و استقلالیت کامل دولتی، باز هم بلند برداشتن حس وطن دوستی در میان خدمتچیان نظامی و اهالی توجه بیشتر ظاهر نمودند. در ادامه کمیسران حربی که در دوره دعوت بهاری شهروندان سالهای تولد 1999 2008 جمهوری به صف قوه‌های مسلح کشور نتیجه‌های نظررس نشان دادند، با افتخارنامه وزارت مدافعه جمهوری تاجیکستان سرفراز گردانیده شدند. ноҳияи мурғоб бо табиати афсонавӣ, кӯҳҳои осмонбӯс ва манзараҳои дилфиреби худ ҳамасолат таваҷҷӯҳи ҳазорон сайёҳони дохиливу хориҷиро ҷалб менамояд. кӯли қароқул яке аз мӯъҷизаҳои нодири табиати ноҳия шинохта шуда, бо зебоии хос ва таърихи ҷолиби худ мавқеи хос дорад. гузориш дар ин хусус. сафар ба ноҳияи мурғоб аз нахустин лаҳзаҳо таассуроти хос ба вуҷуд меорад. ин минтақа бо табиати вижа, кӯҳҳои баланд ва паҳноҳои васеи худ яке аз мавзеъҳои нодири Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. роҳ ба сӯи Қаракул аз миёни манзараҳои хоси Помири Шарқӣ гузашта, диққати ҳар меҳмонро ба худ ҷалб мекунанд. ҳангоми ҳаракат дар ин масир кӯҳҳои азим, даштҳои васеъ ва табиати нотакрори баландкӯҳ пеши назар падид меоянд. дар идомаи роҳ яке аз мавзеъҳои машҳуртарини ноҳияи мурғоб, кӯли Қаракул намоён мегардад. Қаракул бо обҳои мусаффо ва манзараҳои атрофи худ шӯҳрат дошта, яке аз рамзҳои табиии Тоҷикистон маҳсуб меёбад. дар рӯзҳои соф сатҳи оби кӯл осмон ва қуллаҳои гирду атрофро инъикос намуда, манзараи ҷолиби хотирмонро ба вуҷуд меорад. Қаракул яке аз калонтарин ва бузургтарин кӯли Помири Шарқӣ ва нодиртарин кӯли ҷаҳон ба шумор меравад. он дар баландии зиёда аз 4000 метр аз сатҳи бар қарор дошта, масоҳаташ 380 километр мураббаъро ташкил медиҳад ва оби ин кӯл каме шӯр буда, қарибан тамоми сол сард мемонад. як
табиати нотакрореро офариданд ки ҷалби сайёҳонро сол аз сол ба ин минтақа зиёд карда истодааст. беасос нест ки қаракулро оинаи осмони помир меноманд. ин номро маҳз сайёҳону меҳмононе ба он доданд ки бо чашми худ зебоии нотакрори ин кӯлро тамошо намуда аз манзараҳои афсонавии он мафтун гардиданд. осмони беинтиҳо, кӯҳҳои сарбафалак кашида ва обҳои мусаффои кӯл фазоеро ба вуҷуд меоранд ки дар хотири ҳар меҳмон ҳамчун яке аз зеботарин манзараҳои зиндагӣ нақш мебандад. сокинони ноҳияи мурғоб мегӯянд қаракул дар ҳар фасл чеҳраи худро дигар мекунад. субҳгоҳон он орому сокит аст, рӯзона бо рангҳои гуногун медурахшад ва ҳангоми ғуруби офтоб ба саҳнаи афсонавие табдил меёбад ки ҳар бинандаро мафтун месозад. табиати атрофи кӯл рангу рӯҳи хос дорад. рӯзона нурҳои офтоб обро ба ранги нилгун медароранд ва ҳангоми фарорасидани шом манзара тамоман дигар мешавад. кӯл гӯё либоси нав ба бар карда ранги осмонро бо худ мегирад. дар чунин лаҳзаҳо фаҳмидан душвор аст ки осмон дар куҷо анҷом меёбад ва об аз куҷо оғоз мешавад. мо имрӯз дар яке аз маконҳои баландтарини помири шарқӣ қарор дорем, ҷое ки оромӣ сухан мегӯяд ва кӯҳҳо худро мисли об дар оина мебинанд. кӯли қаракул яке аз машҳуртарин кӯлҳо мебошад ки ҳамасола сайёҳон ба тамошои он мебиёянд. ба ақидаи олимон кӯли қаракул беш аз 5 миллион сол қабл ба вуҷуд омада аст. фаслиҳои беҳтарин барои сайёҳат ин моҳҳои сентябр, октябр мебошанд. сайёҳон метавонанд ситораҳоро мушоҳида намоянд. қаракул инчунин ба феҳристи мероси табиӣ яъне ЮНЕСКО дохил гардида аст. дар бораи пайдоиши қаракул ривоятҳо ва фарзияҳои зиёде вуҷуд доранд. баъзеҳо онро тӯҳфаи табиат медонанд, дигарон аз асрори қадимаи ин мавзеъ қисса мекунанд. ба андешаи бисёре аз олимон миллионҳо сол пеш дар ин минтақа метеориди азиме ба сатҳи замин бархӯрдааст. дар натиҷаи ин ҳодиса ҳавзаи бузурге ба вуҷуд омада баъдан аз об пур шудааст. маҳз ҳамин ҳавза имрӯз ҳамчун қаракул шинохта мешавад. агар ин фарзияи илмӣ пурра тасдиқ гардад, қаракул яке аз калонтарин кӯлҳои метеоритии ҷаҳон ба ҳисоб хоҳад рафт. соҳилҳои кӯл низ зебоии хоси худро доранд. ҳавои соф, фазои ором ва хомӯшии аҷиб ба инсон эҳсоси наздикӣ ба табиат мебахшад. маҳз амин оромӣ ҳар сол даҳҳо меҳмону ҷаҳонгардонро аз кишварҳои гуногун ба ин минтақа ҷалб менамоянд. солҳои охир шумораи сайёҳоне ки барои тамошои қаракул ба ноҳияи мурғоб сафар мекунанд афзоиш ёфтааст. ин мавзеъ дар масири байналмилалии сайёҳии Бадахшон ҷойгирӣ буда яке аз минтақаҳои муҳими сайёҳии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. ман шаҳрванди Италия ҳастам ва ба Тоҷикистон бо мотосикл сафар кардам. дар ин муддат аз кӯҳҳои осмонбӯси Помир дида намудам. ростии манзараҳои ин ҷо воқеан ҳайратангез ва нотакроранд. ин бори аввал аст ки ба Тоҷикистон омадам. сафар ба Помир барои ман як таҷрибаи фаромӯшнашаванда буд. ин танҳо тай кардани масофа нест, балки як саёҳати пурмазмун ва шиносӯӣ бо фарҳангу зиндагии мардум аст. дар ҷараёни сафар дар баъзе хонаҳо ҳамчун меҳмон иқомат кардам. маро хеле самимӣ ва гарм қабул намуданд. мардуми ин диёр бисёр меҳмонавоз ва хушмуомилаанд. аз ин рӯ Тоҷикистонро бисёр дӯст медорам. табиати ин ҷо низ бениҳоят зебо ва ғайриоддӣ аст. бори аввал чунин манзараҳои нодирро мебинам. ман танҳо ба сафар баромада будам, вале дар шаҳри Душанбе ки шаҳри хеле зебост бо ду сайёҳи дигар шинос шудам ва қарор додем сайёҳати худро якҷоя то Помири Бадахшон идома диҳем. ба назари ман роҳҳо дар маҷмӯъ хеле хубанд. хушбахтона дар тӯли сафар бо ягон мушкилӣ ҷиддӣ рӯбарӯ нашудам, зеро ҳангоми ҳаракат дар вақти зарурӣ ҳамеша мардум ба ман кӯмаки худро мерасонданд. Таҷикистон ба пеш! имрӯз қаракул яке аз мавзеъҳои ҷолиби сайёҳии ноҳияи мурғоб маҳсуб ёфта барои муаррифии имкониятҳои сайёҳии Тоҷикистон нақши муҳим дорад. ҳар нафаре ки ба ин ҷо меояд бо худ на танҳо аксҳои зебо, балки ҳиссиёти амиқ ва бузургии табиат ва шукӯҳи Тоҷикистони азизамонро мебарад. қаракул имрӯз на танҳо як кӯли нодири табиӣ, балки рамзи зебоии Бадахшони баландмақом мебошад. ҳар нафаре ки ба ин ҷо қадам мегузорад аз бузургии табиат, оромиши фазо ва манзараҳои фаромӯшнашавандаи он таассуроти амиқ мебардоранд. ҷамоати деҳоти чуркӯи шаҳри Исфара ба яке аз маконҳои ободу зебо табдил ёфтааст. имрӯзҳо сокинони деҳот баҳри истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ иқдомҳои неку шоистаеро амалӣ менамоянд. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. мардуми заҳматкаши ҷамоати деҳоти чоркӯҳ ки яке аз калонтарин ҷамоатҳо дар шаҳри Исфара маҳсуб меёбад, баҳри истиқболи сазовори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар роҳи ободии диёр камар баста барои амалӣ намудани иқдомҳои созанда шабу рӯз дар талошанд. ташаббусу иқдомоти созандаи мардуми деҳа, саҳмгузории соҳибкорони саховатпеша ва саъю кӯшишу саҳми сокинони ободкори деҳа дар ҳалли муҳимтарин мушкилоти иҷтимоӣ ва ободонии маҳаллизӣ
زیست شایسته تحسین و عبرت و پیروی هاست. امروزها کارهای ساختمانی و آبادانی در همه گوشه و کنار دهات وسعت تازه پیدا نموده. منفرش‌کنی کوچه و راه‌های بین دهوی با مرام ادامه دارد. باعث قناعتمندی است که در عملی سازی نقشه چاره‌بینی‌ها و روند آبادکاری‌ها خاصه صاحبکاران سخاوت‌پیشه دهه سهم نظررس می‌گذارند. مخصوصاً به طور حشر عمومی و دستگیری عموم بنیاد نمودن انشاءات اجتماعی به حکم عنعنه درآمده است. با دستگیری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر سهم صاحبکاران و ساکنان محلی امروزها در محله تگی باره بیش از 8 کیلومتر راه مورد منفرش‌کنی قرار گرفته. همزمان بیش از 3 کیلومتر قسمت شاهراه اسفره واروخ که از حدود دهه می‌گذرد پورا نوسازی می‌شود. ما ساکنان دهه چارکوه محله تگی باره تصمیم گرفتیم به جشن 35 سالگی جمهوری تاجیکستان کارهای آبادکاری را انجام دهیم. از آن جمله چون که شاهد هستید کارهای منفش کردن کوچه ها به انجام رسیده است. این کار را ما با دستگیری صاحبکاران، اهل محله، شخصان سخاوتمند به انجام رساندیم. در پیش نیت داریم که کوچه ها را چراغان کرده در مجموع زیاده از 8 کیلومتر کوچه های محلی را ما منفش کردیم. این اقدام یکی از کارهای مهم سازندگی به حساب رفته برای بهتر گردیدن شرایط حرکت نقلیات، رفت و آمد ساکنان و بلند برداشتن سطح خدمت رسانی به اهالی مساعدت می‌نماید. کارهای راهسازی از جانب جمعیتی دارای مسئولیتش محدود خوجندراه طبق نقشه با صفت بلند به راه مانده شده. تکنیک و تجهیزات ضروری پورا سفربر گردیده است. ساکنان محلی نیز از چنین توجه و دستگیری‌ها اظهار قناعتمندی نموده آن را ثمره صلح و ثبات و سیاست سازنده دولت و حکومت مملکت ارزیابی می‌کنند. همین زل در تمام گوشه و کنار جماعت چارکوه به استقبال جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی کارهای آبادانی، بنیادکاری و نوسازی اینفراستراکچور وسعت تازه کسب نموده. ساکنان با روحیه بلند وطن دوستی در پیشرفت و شکوفایی دیار سهم می‌گذارند. صابر ایوبی، صاحبان قربان، شهر اسفره، اخبار. در ناحیه یوون با استقبال جشن 35 سالگی استقلالی دولتی کارهای آبادانی و سازندگی وسعت تازه کسب نموده. بنیاد و نوسازی انشاءات گوناگون اجتماعی و اهمیت جمعیتی با سرعت ادامه دارد. گزارش همکاران ما ادامه بخش این موضوع است. дар доираи сиёсати иҷтимоии давлат ва бо мақсади таҳкими робитаи мустақим миёни мақомоти давлатӣ ва аҳолӣ масъулини ноҳияи ёвон бо сокинон ва фаъолони ҷамоати деҳоти норин вохӯрии судманд баргузор намуда ҳамзамон аз ҷараёни бунёди як қатор иншоотҳои ҷашнӣ ва заминҳои кишти ҳудуди ҷамоат дидан намуданд. зимни вохӯрӣ масъалаҳои муҳими рушди иҷтимоиву иқтисодии ноҳия татбиқи ҳадафҳои созандаи давлату ҳукумат ва омодагии ҳамаҷониба ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. гуфта шуд ки вусъат бахшидани корҳои ободониву созандагӣ, бунёду навсозии иншооти иҷтимоӣ, таълимӣ, тандурустӣ ва дигар иншооти аҳамияти ҷамъиятӣ дошта бояд дар меҳвари фаъолияти ҳар як сохтор ва сокинони ноҳия қарор гирад. айни замон дар ҷамоати деҳоти норини ноҳияи ёвон ба истиқболи ҷашни таърихии истиқлолияти давлатӣ бунёди як қатор иншооти ҷашнӣ идома дошта, сокинон бо саҳми арзандаи худ дар пешрафи ободии маҳал нақши муассири худро гузошта истоданд. ҳамзамон масъалаи истифодаи пурмасъули заминҳои кишоварзӣ яке аз мавзӯъҳои меҳварии вохӯрӣ буд. деҳқонон аллакай ҷиҳати гирифтани 2-3 ҳосил аз як қитъаи замин, истифодаи технологияҳои муосир ва баландбардоштани ҳосилнокӣ таҷрибаҳои хубе касб намуданд. чунин як вохӯрии судманд дар ҷамоати деҳоти обшорони ноҳия низ бо иштироки масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, роҳбарони гурӯҳҳои корӣ ва раисони маҳаллаҳо баргузор гардид. дар ҷараёни вохӯрӣ рафти иҷрои нақшаи чорабиниҳо бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ, суръати корҳои ободониву созандагӣ ва ҷараёни бунёди иншооти ҷашнӣ мавриди таҳлилу баррасии ҳамаҷониба қарор гирифт. таъкид шуд ки иҷрои босифати нақшаҳои пешбинишуда, вусъати корҳои сохтмонӣ ва саривақт мавриди истифода қарор гирифтани иншооти ҷашнӣ бояд таҳти назорати доимӣ қарор дошта бошад. имрӯзҳо дар арафаи ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҷамоати деҳоти обшорон ба як қатор дастовардҳои хуб ноил гардидааст ки аз он ҷумла дар мактабҳои рақами 69, рақами 3, рақами 23 бинои иловагӣ бо маром идома дошта то 90% корҳои сохтмонӣ дар ин биноҳо ба итмом расида шудааст.
و اینچنین در مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی رقم 31 رقم 24 نیز صنفخانه‌های ایلاوگی ادامه دارد. иброз карда шуд ки истифодаи самараноки заминҳои назди ҳавлигӣ ва хоҷагиҳои деҳқонӣ на танҳо ба беҳтар гардидани сатҳи зиндагии аҳолӣ мусоидат менамояд, балки дар таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти кишоварзии ватанӣ нақши муҳим дорад. тавре гуфта шуд, сокинони ҷамоати деҳоти обшорони ноҳия тамоми талоши худро ба кор хоҳанд дод, то ки корҳои созандагӣ, истифодаи самараноки заминҳо ва омодагии шоиста ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро тақвият бахшанд ва ин санаи мубораки миллиро бо дастовардҳои шоистаи хеш истиқбол бигиранд. яке аз омили асосии муайян намудани сифати таҳсилот баргузории озмуну олимпиадаҳо ба ҳисоб меравад. дар даври ҷумҳуриявии олимпиадаҳои фаннии хонандагон 10 нафар аз хонандагони муассисаи таълимии рақами 62 ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ иштироки фаъолона намуда соҳиби ҷойҳои намоён гардиданд ки ин муваффақият самараи маҳфилҳои фанӣ ва заҳмати омӯзгорон мебошад. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. масъулини шуъбаи маориф ва аҳли омӯзгорони муассисаи таълимии рақами 62 ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ ҳамасола талош менамоянд ки шумораи зиёди хонандагон дар озмуну олимпиадаҳои фанӣ бевосита иштирок намуда дар миқёси вилоят ва ҷумҳурӣ ба натиҷаҳои назаррас ноил гарданд. хонандагони муассисаи мо имсол дар олимпиадаи фанӣ даври ҷумҳуриявӣ соҳиби 10 ҷойи ифтихорӣ гаштанд. ин тӯҳфаи мо омӯзгорон ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ба соҳаи маорифи ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ мебошад. омӯзгорон баробари раванди донишандӯзӣ дар басти дуюм маҳфилҳои фаниро байни муҳассилин ҷонок намуда хонандагон мувофиқи равияи интихоб намудаашон имкон доранд ки дониши худро мукаммал намоянд. баъд аз иштироки фаъолона ва натиҷагирӣ аз чунин озмуну олимпиадаҳо масъулини шуъбаи маориф ғолибонро арзанда истиқбол гирифта бо тӯҳфа ва сипосномаҳо қадршиносӣ намуданд. ман дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ иштирок намуда با گرفتن 55 هول از فن زبان و ادبیات تاجیک سزاوار جای سوم گردیدم. میانه‌داری خودم را به پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان میرسانم که برای ما جوانان چنین شرایط‌های خوب فراهم آوردند. همزمان والدان خوانندگان موفق نیز از این دستگیری‌ها بهره‌ور گردیده تاکید بر آن نمودند که پیوسته با آموزگاران در همکاری قرار داشته کوشش می‌نمایند که فرزندانشان از علم‌های زمان معاصر بهره‌ور باشند. در جریان چهاربینی امروزه گفته شد که خوانندگان همچنین اشتراکچیان آزمون‌های جمهوریوی فروغ صبح دانای کتاب است و شاهنامه‌خوانی بوده از دور ناحیوی به دور ولایتی آزمون‌های مذکور صاحب راه خط گردیدند. شاهزاده سمندر موسی نور محمد، ناحیه عبدالرحمن جامی، اخبار. در شهر و دهات کلوب زمین‌های نزد حولگی را ثمرناک استفاده می‌برند که در نتیجه احتیاجات ساکنان به بازار کم گردیده بیشتر از میوه و سبزیجات استحصالی خودی استفاده می‌گردد. توجه نمایید. در دهه اندروبی جماعت دهات ضربدار ساکنان هر یک قطعه زمین نزد حولگی را ثمرناک استفاده می‌برند که باعث آموزش دیگر ساکنان گردیده است. در زمین‌های نزد حولگی درختان گوناگون میوه دهنده به شرایط اقلیم منطقه مطابق شنانده شده‌اند. همچنین زراعت‌های کشت کرده شدهشان نشونمایی خوب دارند. مسئولین جماعت دهات ضربدار برای آموزش تجربه دیگر ساکنان را به چنین حوله‌ها آورده سمینار می‌گذرانند و مدنیت استفاده زمین را می‌آموزند. در خانه ساکنی دهه اندراب زیاده چند نمود درختان میوه دهنده موجود نباشد که ما همین تجربه همین ساکنی دهه را به دیگر ساکنان می‌آموزانیم تا اینکه استفاده ثمرناک زمین را به راه مانند. در زمین نزد حولگی مذکور 373 درخت شنانده شده است که 22 نوع را در بر میگیرند. فقط نخلان انگور بیش از 151 بیخ بوده 52 نوع انگور می باشند که اکثر آنها را از خارج کشور دسترس نمودند. اینچنین 9 نمود شفتالو سبزیش دارند که پخته رسیدن حاصل هر یک نهال شفتالو 15 روز از یکدیگر فرق دارند، یعنی پای هم تا ماه نوامبر حاصل میدهند. 144 بیخ نهالان انار شنانده شده است که آنها هم از داخل و خارج کشور آورده شدند و نشأ و نمای خوب دارند. معلوم که هر یک نهال و درخت نگاهوبین مخصوص را طلب میکند. حالا همه درختان در اینجا پربار بوده در آنها یگان نمودی کسلی ها و یا حشرات دیده نمی شود. از همین همسایه با
در یک جایگی میم زمین همه استفاده نگاه میکنیم، طرز استفاده برای همه را با توصیه میگیریم، میریم در همین زمین های نزد حولگی خودمون استفاده میبریم. ذخیره خوراک خود رو از همین زمین ها به دست میارن و باز در برابر این به بازار نیز و میزاجان پیشکش می نمایند. در این خانه نه تنها زمین نزد حولگی را، اینچنین در زمین های گرد و اطراف خانه نهالان گوناگون میوه دهنده و سایه افغان شنانده‌اند. شماره چنین عائله هایی که از استفاده ثمرناک زمین های نزد حولگی احتیاجات عائله اشان را خانه گردانیده وضع زندگیشان را بهتر می سازند، سال از سال زیاد می شوند. رحمت علی نظری، ایرج قربان علی، شهر کلاب، اخبار. علمان اینستیتوت زراعتکاری اکادمی علم‌های کشاورزی تاجیکستان با مقصد تطبیق دستاوردهای علمی در استحصالات و استحصال تخمی‌های خوشصفت نوهای وطنی همکاری‌ها را با کооپراتیوهای تخم پروری، خواجگی‌های استحصالی و دهقانان جمهوری سال به سال گسترش و تحکیم می‌بخشند. گزارش نوبتی در این خصوص. тавсия ва маслиҳатҳои саривақтии мутахассисони соҳа оид ба дуруст ба роҳ мондани корҳои агротехникӣ имкон медиҳад ки аз заминҳои лалмӣ то 30-35 сентиметр ҳосил ба даст оварда шавад. чунин таҷрибаи муваффақ дар хоҷагии деҳқонии тухмипарварии Синои ноҳияи Балҷимон ба хубӣ мушоҳида мегардад ки дар он ҳолати нашъунамо ва ҳосилнокии ғалазор хеле хуб аст. майдони кишти нави гандуми туғрал 150 дар даҳаи аввали моҳи ноябр анҷом дода шуда бо риояи қоидаҳои агротехникӣ ва истифодаи нуриҳои минералии фосфорӣ ва азотӣ тибқи арзёбии мутахассисон имкони то 30 сентиметр ҳосил гирифтанро дорад. мақсади асосии ҳамкории мо бо хоҷагидорон ин муайян намудани кадом нав дар ҳамин минтақа яъне ки минтақабоб ва ҳосили хуб медиҳад. масалан гандумро агар ба инобат бигем навҳои дубаҳр мебошад, яъне ки ҳам дар тирамо киш мешавад, ҳам дар баҳор киш мешавад. хоҷагии деҳқонии тухмипарварии Сино дар масоҳати 50 гектар таъсис ёфта тақрибан 18 гектари онро заминҳои корам ташкил медиҳанд. қисми боқимонда чарогоҳ буда барои рушди соҳаи чорводорӣ истифода мешавад. айни замон хоҷагидорон ба ҷамъоварии хӯроки чорво аз ҳисоби алафҳои худрӯи табиии талу теппаҳо машғул мебошанд. дар заминҳои корами хоҷагӣ зироатҳои ба минтақа мутобиқ аз қабили гандум, нахӯд ва маҳзар кишт карда шуданд. маҳзар низ ҳамчун зироати равғандиҳанда дар таъмини амнияти озуқаворӣ нақши муҳим дошта ҳамзамон барои ба роҳ мондани киштгардон мусоидат мекунад. сабзиш ва нашъунамои он ҳамеша зери назорати хоҷагидорон қарор дошта аллакай 4 сол боз аз ин зироат ҳосили дилхоҳ ба даст оварда мешавад. бо мақсади киштгардон намудани зироатҳо, таъмини аҳолӣ бо равғани табиӣ аз ҷиҳати экологӣ тоза навъи маъсари шифо ба мо тавсия дода шуд. соли чорум аст ки ин навъро мо истифода мекунем. илова бар ин хоҷагидорон дар баробари зироаткорӣ ва тухмипарварӣ ба кишти полезиҳо низ таваҷҷӯҳи хос зоҳир менамоянд, зеро дар шароити заминҳои лалмӣ тарбузу харбуза аз ҷиҳати таъм нисбат ба заминҳои обӣ бартарӣ дорад. бо мақсади ҳифз ва нигоҳубини ҳосили парваришшуда роҳбарияти хоҷагии деҳқонии тухмипарварии Сино гирду атрофи заминҳоро бо симтун маҳкам карда ҳамзамон барои ободонӣ ва зебо гардидани муҳити хоҷагӣ дар канори роҳҳо дарахтони ҳамешасабз шинонидаанд. дар ноҳияи дӯстӣ даври ниҳоии озмуни вилоятии ғизои солим мактаби солим бо иштироки хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияҳои ҷалолиддини балхӣ ва дӯстӣ баргузор гардид. гузориши ҳамкоронамон. дар маросими ҷанбаст ва ҷоизаспории озмуни вилоятии ғизои солим мактаби солим ки дар қасри фарҳанги ноҳияи дӯстӣ баргузор шуд, намояндагони раисияти маорифи вилояти хатлон, барномаи озуқавории ҷаҳонӣ дар Тоҷикистон, омӯзгорон ва хонандагон иштирок намуданд. дар ин намоиш маҳсулот ва маводҳое ки ба маъраз гузошта шуданд аҳамияти ғизои солим ва риояи фарҳанги дурусти ғизохӯриро инъикос менамуданд. масъулин ба омодагии баланд ва эҷодии иштирокчиён баҳои баланд дода таъкид карданд ки чунин озмунҳо барои тарбияи насли солим ва баландбардоштани маърифати ғизоӣ мусоидат менамояд. қисми тантанавии чорабинӣ дар толори қасри фарҳанг баргузор гардид.
تاکید گردید که هدف مشترک حکومت جمهوری تاجیکستان و برنامه اوضاع‌قواری جهانی تشکل فرهنگ غذایی سالم در بین کودکان و جاری نمودن تجربه‌های پیشقدم در مؤسسه‌های تعلیمی میباشد. نماینده برنامه اوضاع‌قواری جهانی نیز ضمن سخنرانی از دستگیری پیوسته حکومت جمهوری تاجیکستان اظهار سپاس نموده تاکید کردند که تطبیق برنامه غذایی مکتبی به بهتر نمودن سلامتی، رشد ذهنی و تشکل عادت‌های درست غذاخوری خوانندگان روانه گردیده است. پس از سخنرانی مسئولین، خوانندگان با برنامه فرهنگی رنگین هنر و استعداد خود را منظور حاضرین گردانیده با سرود و ترانه‌های دلنشین فضای چهاره‌بینی را شکوه و تراوت تازه بخشیدند. ما هم وقت میگوییم که فرزندای ما باید سالم باشند، بچه‌های ما باید سالم باشند، لیکن بغیر از اینکه ما میگوییم باید یگان عمل کنیم، حرکت کنیم. برامون یکی از حرکات‌های ما یعنی همون کارخانه‌هایی که همین صاحب کار میکنن این پیشنهاد همین لایحه بود. در ادامه آزمون هیئت حکمان با نتیجه گیری ها دسته خوانندگان مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 11 ناحیه دوسی را سزاوار جای اول دانسته با سپاسنامه و تحفه‌های خاطره‌ای قدردانی نمودند. لازم به یادآوری است که آزمون غذای سالم مکتب سالم بار دیگر ثابت نمود که تربیت فرهنگ غذایی درست از سن خردی زمینه اساسی تشکل نسل سالم و دانشمند می باشد. олимпиадаҳои фанӣ яке аз майдонҳои муҳими кашф ва рушди истеъдодҳо буда дар ташаккули ҷаҳонбинии илмӣ, рақобатпазирӣ ва омодасозии мутахассисони оянда нақши муассир доранд. дар ҳамин замина дар ноҳияи варзоб маросими қадрдонии ғолибони олимпиадаҳои фании ҷумҳуриявӣ баргузор гардид. ҳамкорони мо дар ин хусус гузориш медиҳанд. дар ноҳияи варзоб маросими бошукӯҳи истиқболи ғолибони олимпиадаҳои фании ҷумҳуриявӣ баргузор гардид. чорабинӣ бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия доир шуда, иштирокчиён дастовардҳои назарраси хонандагони ноҳияро бо рӯҳияи баланди ифтихор ва сарфарозӣ ҷашн гирифтанд. ба ин муносибат роҳпаймоии идона бо иштироки хонандагон, омӯзгорон ва фаъолони ҷомеа баргузор гардида фазои тантанавии чорабинӣ боз ҳам шукӯҳу шаомати бештар касб намуд. зимни ҳамоиш таъкид карда шуд ки сиёсати маорифпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои рушду камолоти насли наврас заминаҳои мусоид фароҳам овардааст. маҳз тавассути дастгирии пайвастаи давлату ҳукумат ҷавонон имкони бештар пайдо мекунанд то қобилияту истеъдоди худро муаррифӣ намуда дар арсаҳои илмӣ ба дастовардҳои назаррас ноил гарданд. таъкид кард ки олимпиадаҳои фанӣ яке аз майдонҳои муҳими кашф ва рушди истеъдодҳо буда дар ташаккули ҷаҳонбинии илмӣ, рақобатпазирӣ ва омодасозии мутахассисони оянда нақши муассир доранд. мо боварӣ комил дорем ки сафи чунин хонандагон дар солҳои минбаъда зиёд гардида обрӯ, эътибор ва нуфузи ноҳияро дар сатҳи ҷумҳурӣ баланд мебардоранд. ман дар олимпиадаи ҷумҳурии забони англишӣ иштирок намуда сазовори ҷои сеюм гаштам ва дар оянда мехоҳам дар озмунҳои байналмилалӣ иштирок намуда сазовори ҷои намоён гардам. тибқи иттилоъ дар даври ҷумҳуриявии олимпиадаҳои фанӣ 43 нафар хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳия иштирок намуда 16 нафари онҳо соҳиби ҷойҳои ифтихорӣ гарданд. аз ҷумла 1 нафар ҷойи аввал, 1 нафар ҷойи дуюм ва 12 нафар ҷойи сеюмро соҳиб шуданд. ҳамчунин 2 нафар хонанда барои иштироки фаъолона бо ифтихорномаи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонида шуданд. ман Самад Фалдамер, хонандаи синфи 8 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 7 ноҳияи варзоб мебошам. имрӯз аз он хурсандам ки дар даври ҷумҳуриявии олимпиадаи фанӣ аз фанни химия сазовори ҷои аввал ва медали тилло гардида. мо ҷавонон пайравони пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошем. дар анҷоми маросим ғолибони олимпиадаҳо ва омӯзгорони онҳо барои саҳми арзанда дар рушди соҳаи маориф бо дипломҳо, сипосномаҳо ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гардиданд. дастовардҳои хонандагони ноҳияи варзоб бозгӯи сатҳи баланди таълиму тарбия, заҳмати омӯзгорон ва таваҷҷӯҳи рӯзафзуни ҷавонон ба илму маърифат буда намунаи равшани сиёсати муваффақонаи давлат дар самти рушди сармояи инсонӣ маҳсуб меёбад. мавзӯи дигар давоми 5 моҳи соли равон дар натиҷаи гузаронидани корҳои назоратӣ аз ҷониби раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд 95 ҳолати қоида вайронкунӣ дар самти истифодаи барқ ошкор гардид. таваҷҷӯҳ намоед. аз тарафи кормандони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд дар давоми 5 моҳи соли равон
95 ҳолати риоя накардани қоидаҳои истифодаи қувваи барқ ва гармӣ аз тарафи истифодабарандагони нерӯ аз шаҳрҳои хуҷанд ва бӯстон ошкор карда шуд. асосан қоидавайронкуниҳо марбут ба рафти кор дар бунёди биноҳои баландошонии истиқоматӣ, васли нодурусти ноқилҳои барқӣ, риоя накардани техникаи бехатарӣ ҳангоми фаъолияти корӣ, истифодаи таҷҳизоти барқӣ, аз меъёри мувофиқи шартнома зиёд истифода бурдани нерӯи барқ, саривақт пардохт накардани маблағи истифодаи он буда, ҳамзамон аз тарафи бархи ташкилоту корхонаҳо вобаста накардани шахси масъул оид ба танзим ва истифодабарии нерӯи барқ дар рафти фаъолият ва дигар ҳолатҳои вобаста ба он мебошад. дар ин муддат санад нисбати шахсони масъул тартиб дода 477238 сомонӣ маблағи барқи аз меъёр зиёд истифода бурда пардохт карда шудааст. ҳамзамон нисбати 182 нафар протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода 66612 сомонӣ ҷарима карда шуданд. бо мақсади истифодаи самараноки нерӯи барқ, баланд бардоштани маърифати истифодабарандагон, ҳамзамон риояи қоидаҳои бехатарӣ, васли дурусти ноқилҳои барқӣ, насби панелҳои офтобӣ, истифодаи манбаъҳои алтернативӣ бо мақсади коҳиш додани сарборӣ дар рафти иҷрои корҳои сохтмонӣ, раванди истеҳсолот, истифода кардани таҷҳизоти каммасраф, кормандони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд корҳои фаҳмондадиҳиро ҳамарӯза доир менамоянд. дар шаҳри Хуҷанд баъди ҷорӣ намудани низоми билингӣ дар истифода ва пардохти маблағи нерӯ таъсири омилҳои сунъӣ пурра аз байн рафт. талафоти нерӯи барқ аз 14% то ба 6% паст гардид. дар давоми 5 моҳи соли равон бо тавсеяи раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд дар 16 корхонаи калони истеҳсолӣ 71 дастгоҳҳои ҷубронкунандӣ тавоноии реактивӣ бо иқтидори 2300 квар насб карда шудааст, ки аз тадбирҳои муҳим дар иҷрои коҳиш додани талафоти нерӯ маҳсуб меёбад. таъмини амнияти ӯзуқаворӣ ва ҳифзи солимии аҳолӣ аз масъалаҳои муҳими иҷтимоӣ ба ҳисоб меравад. Бо фарорасидани фасли тобистон ва баланд шудани ҳарорати ҳаво, риояи талаботи санитаривию гигиенӣ ҳангоми нигоҳдорӣ ва фурӯши маҳсулоти хӯрокворӣ аҳамияти бештар пайдо мекунад. гузориш дар ин хусус. бо баланд шудани ҳарорати ҳаво дар фасли тобистон масъалаи нигоҳдории дурусти маҳсулоти хӯрокворӣ ва риояи қоидаҳои санитариву гигиенӣ аҳамияти махсус касб менамояд. мутахассисон таъкид мекунанд, ки дар чунин шароит баъзе намуди маҳсулот, бахусус маҳсулоти зудвайроншаванда метавонанд дар сурати риоя нагардани талаботи муқарраршуда ба саломатии истеъмолкунандагон таъсири манфӣ расонанд. бо мақсади баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ ва масъулияти соҳибкорону фурӯшандагон аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен дар ҳамкорӣ бо сохторҳои дахлдор дар кӯчаҳои шаҳр бахусус атрофи бозори марказӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ баргузор гардид. зимни аз назаргузаронии ҳолати савдо дар кӯчаҳо ва атрофи бозори марказии шаҳр маълум гардид, ки бархе аз шаҳрвандон ва соҳибкорон маҳсулоти худро берун аз ҷойҳои махсуси барои савдо пешбинишуда ба фурӯш гузоштанд. ҳамзамон дар баъзе ҳолатҳо шароити нигаҳдорӣ ва пешниҳоди маҳсулот ба талаботи тавсияшавандаи санитариву гигиенӣ пурра мутобиқ набуд. дар робита ба ин ба онҳо ҷиҳати риояи қоидаҳои савдо, таъмини сифату бехатарии маҳсулот ва барои мондани фаъолияти тиҷоратӣ дар ҷойҳои муқаррар гардида тавсияҳои мушаххас дода шуд. зимни суҳбат бо соҳибкорон ва фурӯшандагон ба масъалаҳои риояи талаботи қонунгузорӣ, нигоҳдории дурусти маҳсулоти хӯрокворӣ, тозагии муҳити савдо ва фароҳам овардани шароити мусоид барои харидорон таваҷҷӯҳи асосӣ зоҳир карда шуд. таъкид гардид, ки риояи меъёрҳои санитарӣ ва қоидаҳои савдо на танҳо ба ҳифзи саломатии аҳолӣ мусоидат менамояд, балки ба баланд гардидани фарҳанги хизматрасонӣ ва беҳтар шудани симои шаҳр низ таъсири мусбат мерасонад. ҳамчунин зимни мулоқот ба соҳибкорон тавсия дода шуд, ки фаъолияти худро дар ҷойҳои барои савдо пешбинишуда барор монда барои нигоҳдории босифати маҳсулот аз имкониятҳои мавҷуда самаранок истифода баранд. дар маҷмӯъ баргузории чунин тадбирҳо ба таъмини амнияти ӯзуқаворӣ, ҳифзи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ва риояи тартиботи ҷамъиятӣ мусоидат намуда барои фароҳам овардани муҳити солим ва мусоиди савдо замина мегузорад. бинандагони гиромӣ, барномаҳои дигари телевизиони Тоҷикистон идома дорад. Бо мо бошед.